системаи ҳозимаи одам аз якчанд узвҳои бо ҳам алоқаманд иборат мебошад. Масалан, ҷигар, талхадон ва ғадуди зери меъда. Ҷигар аз тарафи рости шикам ҷойгир аст. Ҷигар аз ҳама ғадуди калон дар бадани одам ба ҳисоб меравад. Рагҳои калони хунгард, артерияҳои ҷигар ва венаҳои дарвозагӣ ба ин ҷо хунро меоранд, ки ба он ранги сурхи сиёҳшакл медиҳанд. Ҷигар якчанд намуди моддаҳоро ҳосил мекунад, аз он ҷумла талхаро низ, ки ранги сабз дошта бештари чарбҳоро ҳазм мекунад. Талхае, ки аз ҷониби ҷигар ҳосил карда мешавад, дар халтачаи хурд ҷамъ мешавад. Пас аз он, ҳангоми хӯрдани хӯрок, талха ба рӯдаҳо дода мешавад. Ғадуди зери меъда узви дарозрӯя буда, дар зери ҷигар ҷойгир аст ва барои ҳазм намудани хӯрок шираи махсус мебарорад, ки хӯрокро таҷзия менамояд. Аз ин сабаб ҷигар ва ғадуди зери меъда дар ҳазм намудани хӯрок аҳамияти ниҳоят калон доранд. Ба ғайр аз ин, ҷигар дигар вазифаҳои муҳимро низ дар организми инсон иҷро мекунад. Мисол, ҷигар миқдори зиёди қанд ва витаминҳоро ҷамъ менамояд.